ибтидои роҳ барои фардои беҳтар. бештари волидон интихоби мактаб барои кӯдакони худро ҳамин гуна арзίёбӣ мекунанд ва ин интихобро барои ояндаи онҳо муҳим мехонанд. аз ин рӯ онҳо, манзур онҳое ки дар баробари фардои тифли худ бетафовут нестанд, дари мактабу литсейҳои бонуфузро мекӯбанд. вазорати маорифи тоҷикистон мегӯяд ки дар кишвар тақрибан 4000 мактаби миёна фаъол аст, тақрибан 2800 таълимгоҳи тоҷикӣ ва беш аз 1000 мактаб бо забонҳои дигар ё бо забонҳои омехта. дар пойтахт ва шаҳрҳои тоҷикистон ҳамчунин 180 литсей ва гимназия таъсис шудааст ки миёни онҳо литсейҳои президентӣ, литсейҳои туркӣ, ҳарчанд муҷаввизаш аз сӯи вазорати маориф то ҳол тамдид нашудааст, ва литсейҳои хусусие чун ҳотам пиви ё литсеи кӯдакони болаёқат ба истилоҳ харидори зиёд доранд. дар ин литсейҳо ҳамасола 80 000 хонанда ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. аз нигоҳи коршиносону мутахассисони бахши маориф солҳои ахир таваҷҷӯҳ ба таҳсил дар 26 мактаби русияи тоҷикистон рӯ ба афзоиш аст. ин раванд на фақат бо афзоиши муҳоҷирати шаҳрвандони тоҷикистон ба русия, балки ба он ҳам бастагӣ дорад ки аз нигоҳи волидон дар мактабҳои русӣ омӯзгорони пуртаҷриба кор мекунанд ва шогирдони онҳо донотару боинтизомтаранд ва афкору ҷаҳонбинияшон низ фарохтар аст. бархе аз волидон мегӯянд ки кӯдаконашон дар дабиристони русӣ тарбия ёфтаанд ва аз ин рӯ мехоҳанд ки онҳо таҳсилро маҳз бо ҳамин забон идома диҳанд. خوندن آسان میشه و خواندن. من خواهی تاجیکی هاتیم و این تاجیکی و افشاد تاجیکی نمیدونم. اینا یک جایی داده نمیتونم. روسی با دادستان نمیشه. اگه روسی نباشه، خیلی تاجیکی با که مجبور میشیم که روسی دادن یکی. як бартарии дигари мактабҳои русӣ аз нигоҳи волидон он аст ки дар ин мактабҳо бо фарқ аз литсейҳову мактаби англисӣ маблағе пардохт кардан зарур нест. аммо чаро бештари волидон аз таълиму таҳсил дар мактабҳои тоҷикӣ норизоянд ва онҳое ки ба истилоҳи мардум дасташон ба даҳанашон мерасад, ҳатто агар дар рӯсто ба сар мебаранд, фарзандони худро барои таҳсил ба мактабҳои русӣ ё литсею гимназияҳо мебаранд. саидаи фазл, сардабири маҷаллаи маърифати омӯзгор, дар посух ба ин суол мегӯяд: албатта литсею гимназияҳо шароитшон беҳтар аст нисбат ба мактаби миёна. масалан дар худи шаҳри душанбе 2 литсей ва 2 гимназияе аст ки аз тарафи буҷа, масалан аз тарафи ҳукумат оно фаъолият мебаранд ва ман огаҳ ҳастам ки то чӣ андоза оно муваффақиятҳо ҳам доранд, дастовардҳо ҳам доранд. дар баробари ин дар мактабҳои миёна ҳам ҳамин хел дастовардҳоро мо дучор шуда метавонем. ин ки дар тамоми давлатҳои дунё ва дар тамоми давру замон падару модар, ҳар падару модар мехоҳад ки фарзандаш таҳсил дида бошад ё маълумоти хубе ба даст оварда тавонад ва ба ин хотир мувофиқи даромади зиндагиаш аст дар кадом мактабе ки метавонад ӯро шомил мегардонад. аз нигоҳи мутахассисон сабаби камтаваҷҷӯҳӣ ба мактабҳои тоҷикиро на фақат дар барномаи таълимӣ, балки дар бетафовутии омӯзгорон ҳам бояд ҷуст. зеро муаллимони ботаҷрибаи мактабҳои деҳот ё барои мардикорӣ рафтанд ё ба тиҷорату кори саҳро ҳам машғуланд, зеро маоши омӯзгориро барои таъмини хонавода кофӣ намешуморанд. дар бархе аз навоҳии кӯҳистони тоҷикистон бошад мудирони мактабҳо маҷбур шуданд ки одамони бетаҷриба ва ҳатто хатмкунандагони дирӯзаро барои кори омӯзгорӣ ҷалб кунанд. мусо асозода, мудири мактаби рақами 88 шаҳри душанбе, бархе аз мушкилоти мактабҳои тоҷикиро эътироф мекунад, аммо бо ақидае ки сифати таълиму тарбият дар мактабҳои тоҷикӣ назар ба дигар мактабу литсейҳо бадтар аст, розӣ нест. من چنین نمیشمرم با این خاطر که مکتب های فعلی مخصوصا شهر دوشنبه و قسم از مکتب هایی که در دهات هستن خیلی بالا رفتن با این خاطر که کادرهایی که پیشتر با کارهای دیگر مشغول بودن برای زندگی خود را یافتن کار و فعالیت میکردن اونها هم پس گشتن با مکتب ها و مکتب های ما بسیار قابلیت دانش‌اندوزی
хонандагонро боло бурданд ва соли таҳсили гузашта бар алон намоён гашт ки мактабҳои ҳамагонии шаҳри Душанбе аз он ҷумла мактабҳои тоҷикӣ ва қисми русӣ ки хусусӣ нестанд, литсей нестанд, гимназия нестанд, онҳо дараҷаашон хеле боло рафтааст ва аз қисме аз литсейҳо ва мактабҳои хусусӣ боло рафтааст. гуфта мешавад ки гурӯҳи аз волидайн ҷаҳд мекунанд то фарзандонашон ҳатман дар литсейҳои назди донишгоҳҳо аз ҷумла донишгоҳи техникии Тоҷикистон ва филиали донишгоҳи давлатии ба номи Ломоносови шаҳри Москав сабақ омӯзанд. Зеро аз як сӯ дар ин литсейҳо устодони ин донишгоҳҳо дарс мегӯянд ва аз сӯи дигар дохилшавии хатмкунандагон ба ин донишгоҳҳои дар Тоҷикистон бонуфуз осонтар мешавад. амирҷони манонзода шогирди литсеи рақами 1 шаҳри Душанбе ки қаблан муҳассили мактаби русӣ буд мегӯяд таҳсил дар литсей албатта бартариҳои худро дорад. дар литсейҳо дарсҳои бисёр мехонанд. баъд литсейҳо равияҳо доранд. масалан литсеи рақами 1 равияи физикию математикӣ дорад. ин фанҳоро мо зиёд мехонем. дар як ҳафта 8 дарси математика ва 4 дарси физика мехонем. мутахассисон мегӯянд ки воқеан ҳам низоми таълиму тарбия дар мактабҳои тоҷикӣ ба ислоҳоти ҷиддӣ ниёз дорад. барои ҳадди ақал ба сатҳи мактабҳои замони шӯравӣ расондани ин мактабҳо бояд дар марҳалаи аввал сармоягузорӣ ба ин мактабҳо шояд аз буҷаҳои маҳаллӣ афзоиш ёбад то омӯзгорони марди кор дубора ба долонҳои мактаб баргарданд ва омӯзгорони мактабҳо чашм сӯи дигар шуғлҳо надӯзанду фақат рӯи дарс тамаркуз кунанд. он вақт волидони дар андешаи фардои фарзандон ҳам камтар дари мактабу литсейҳои бонуфузро хоҳанд гуфт.